زرنگار تو دبی رفته بودی کرتای دبی آوردی خوشروان یا ما 1100 сомон ояй не апаҷонима иё макияж белмандо копия люкси дубай 250 сомонай ва ира бинен иқа хушрувай тамоман фарқ намекунед духтаро бовар кунен 1100 сомона баринай 250 сомоне бо бая шайку бантикош ҳамашонам хе ранганам қиматиё хушрувай ира бинен охе ҳам материалаш роҳатай тобистон намепӯшен духтаро ҳам варианти хушрӯй аст ки ягонҷо рафтанда диден духтаро нарх супер нарх 250 сомон амагир ай ҳамада нағзаш и размешай размери 50-60 дорад ина духтаро медонам ки бисёриё ҳавас мекарден ки анам хе модело размери калон дошта боша лекин надошт ана дидена нуқтаи савдои заринда омадай ҳам арзон ҳам хушрӯ ҳам 250 сомонай ҳам медонен то 60 қариб размер бурд мекунен ҳамира гирен ку дар ҳақиқат ҳам бурд мекунен ягон кас амира намефаҳма ки 1100 сомон аст